ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Шаҳзод Раҷабзода. истиқлоли давлатӣ барои мо сипар, бахту иқбол ва ба фатҳи қулағои мақсуд расидан аст. маҳз даврони соҳиби истиқлолӣ ба мо имкон дод ки ба ҷаҳон пайвандем ва ҷаҳон низ аз ҳастии мо миллати кӯҳанбунёди тоҷик огаҳ бошад. шарҳи мавзӯъ дар гузориши Манучер Ализода. дар масиру таърихи зиндагии инсоният беҳбудӣ ва марҳила ба марҳила боло рафтани сатҳи зиндагӣ аз ҳадафҳои меҳварии одамият маҳсуб меёбад. ин аст ки мо аввалан дар тарбияи волидайн ба воя мерасем, мактаби миёнаро хатм мекунем ва баъдан маълумоти олӣ гирифта дар ҷодае ҳамчун мутахассис фаъолият мекунем. дар он ва ё ин роҳу касбу кор пайваста кӯшиш мекунем то ба нуқтаи баландтаре берасем ва агар садоқату муҳаббат ба ватан ва донишу илм дошта бошем, ҳатман ба орзуҳои худ хоҳем расид. аммо ба ғайр аз фазои солим дар ҳалқаи оила, боз муҳиту фазои созгори ҷомеа низ хеле муҳим аст. агар дар давлату меҳане ки инсон умр ба сар мебарад фазои ором, тинҷиву осудагӣ набошад, пас илму касбу ҳунар низ дар торикӣ хоҳад монд. мо мардуми соҳибтамаддуну тамаддунофари тоҷвар бо номи баланди тоҷик аз хушбахттарин мардумони кулли сайёраи заминем ки солимии давлату меҳан насибамон аст, яъне сулҳу оромии диёр. зеро барои инсон қабл аз ҳама саломатӣ ва барои ватану ҷомеаву давлат қабл аз ҳама оромию субот ва ваҳдату якдилист. бале, маҳз сулҳи деринтизор ки мардуми тоҷик дар солҳои аввали ба даст овардани истиқлоли давлатӣ дар орзуяш буд, бо заҳматҳои шабонарӯзии пешвои миллат насибамон гашт ва маҳз ана ҳамин оромию субот ва ба ҳам овардани миллат, яъне давлату миллати воҳид боиси он гашт ки таи бештар аз 13 солаи охир мо марҳила ба марҳила ва ҳамакнун ҳамасола ба муваффақиятҳоу пешрафт ва фатҳи қуллаҳои навини мақсуд расидан дорем. истиқлоли давлатӣ таҳти сарварии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мо имкон дод ки худшинос бошем, ҷаҳонро барои худ дарёбему кашф кунем ва ба ҷаҳон аз фарҳангу таъриху забон ва сиёсати муваффақи миллату давлати худ бигӯем. зиндагии имрӯзи мо мардуми Тоҷикистон дар қиёс ба 30 соли қабл ба ченаки андаку чанд не, балки тафовут ба андозаи ду фазову ва ҳатто ду олами гуногун аст ки яке 33 сол қабл ғарқи торикиву ноамнӣ ва дигари, яъне имрӯзи мо як давлату ҷомеаи мутамаддин ва рӯ ба пешрафт аст. таи ин солҳо бо дастуру супоришҳои пешвои миллат ҳазорҳо муассисаҳои маориф, тандурустӣ, корхонаҳои истеҳсолӣ, инфрасохтори гуногун, роҳҳо ва садҳо самтҳои дигар бунёд гардида дар заминаи ин болоравии сатҳи зиндагии мардум баръало мушоҳида мешавад. ба ғайр аз ин дар масири солҳои истиқлоли давлатӣ аз ҷониби президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нафақа, стипендияҳо ва маошҳо борҳо ва аз ҷумла имсол низ зиёд карда шуданд. ҳар меҳмону сайёҳи хориҷие ки аз Тоҷикистон дидан мекунад, аз зебоиҳои меҳани мо, чӣ табиати он бошаду чӣ самти ободонию пешрафт, таассуроти неку рангине мебардорад. танҳо дар хусуси зебоиҳои пойтахти мамлакат гӯем агар соатҳо каманд. дар тасвири зебоиҳои ватан тахайюли эҷодиву сеҳри қалам ҳам оҷизӣ мекашад. ба як тарзу баён зебоии меҳани моро ба чунин минвол метавон гуфт: хонаҳо аз ханда пуранд, даштҳо аз бӯи асал, рӯи кӯчаҳои шаҳр нашъи гул бағал бағал. имрӯз мо зиндагии хубу шоистаро дораем, вале бояд аз хотир набарорем ки чӣ роҳро тай кардаем ва аз ҷониби сарвари давлат чӣ заҳматҳо ва чӣ бузург иқдомҳое баҳри беҳбудии зиндагии мо амалӣ шудаанд. ин аст меҳани мо ки ба ҷон баробар аст ва ҳатто аз он ҳам болотар. тоҷикистони соҳиби истиқлол, зиндагии орому осудаи мардум дар фазои комили сулҳу субот ва ваҳдату якдилӣ. таъриху фарҳангу забони миллат, нигоҳи неку дурбинонаи фароҷаҳонӣ таҳти сарварии пешвои миллат ва дар симояшон ба кулли олам маълуму рӯшан гардид. ва Тоҷикистон имрӯз бо гомҳои устувор ба пеш рафтан дорад ки ин мақому роҳ дуруст асту зарурӣ. зеро дилхоҳ давлате ки ба пеш ҳаракат кардан дорад, подоши амалу зиндагиаш неку накӯ хоҳад буд. Манушер Ализода, Ниёзи Ҳасан, Ахбор.
шаҳри душанбе бо татбиқи нақшаву ҳадафҳои созанда ба макони зебову назаррабо ва истироҳату фавқулоддати сохинону сайёҳон табдил ёфтааст. тафсилот дар гузориши Комрон Одиназода. پایتخت جمهوری تاجیکستان شهر دوشنبه آینه تاریخ و زندگی ملت تاجیک و دولت تاجیکان است. شهر دوشنبه همچون مرکز ماموری، سیاسی و فرهنگی و شهر سبز دارای شهرت خاص می باشد. در نتیجه عملی سازی برنامه‌های آبادانی، بنیادکاری و سازندگی ها، سیمای شهر دوشنبه زیبا و نظربا گردیده به شهر آرزوها تبدیل یافته است. با دستور و سفارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و تشبس‌های سازنده رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی، تدبیرهای آبادانی با طرح‌های موثر روی کار گرفته شده، فعالیت مؤسسه‌های ساحه آبادانی و کبودی‌زارکنی به طور نظررس به راه مانده شده است. حالا در شهر دوشنبه 17 باغ فرهنگی و فراغتی فعالیت می‌کنند که برای برگزاری چهاربینی‌های فرهنگی و استراحت مهمانان و ساکنان پایتخت خدمت می‌رسانند. ما شکرانه آرامی این تاجیکستان ما، این شهر دوشنبه و این بهشت آثار ما شکرانه میکنیم. ما تلاش و زحمت های پیشوای معظم ملت است که ما در آن شبها با دل پر خواب میرویم و هر سحر کودکان خود را به کودکستان، به مکتب با پر از خنده و پر از مهر روانه میکنیم که آنها برای خود، برای تاجیکستان خود، برای میهن خود خدمت‌های نشان داده کنند. ببینید که در دوران استقلالیت اینقدر بناهای زمانوی ساخته به استفاده داده شدند که بسیار زیبا است. با اهل و عائله با خود سیر و گشت میکنیم. ببینید که مادران ما و اهل و عائله ما تا دیر شبها در با خود سیر و گشت میکنند. این چی نشان میدهد که در دولت ما، در شهر ما آرامی است. بنیاد بیناهای بلندوشیانه، تجدید و نوسازی راههای ماشینگرد، مؤسسه‌های فرهنگی و ورزشی و دیگر انشاءات خدمت‌رسانی که با طرح معاصر ساخته مورد بهره برداری قرار می‌گیرند، در برابر مساعدت به نیکواحوالی ساکنان، اینچنین سیمای شهر را نیز حسن دیگر ضم می‌کند. شهر دوشنبه که امروز یکی از شهرهای پسندیده و مکان اساسی آمد و رفت مهمانان و سیاحان داخلی و خارجی میباشد، دارای امکانیت‌های مساعد کار و زندگی است. امروز با دستگیری‌های پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان و تشبس‌های سازنده شهردار گرامی شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی، شهر دوشنبه واقعاً هم به شهر جوانی، شهر گل‌ها و شهر شکوفایی تمام جهان اعتراف گشته است و امروز باعث خرسندی است که در شهر دوشنبه که واقعاً هم شهر جوانی اعتراف گشته است، تمام جوانان این شهر، جوانان فعال سیاره قریب که به حساب می روند و ما جوانان را ضرور است که جواباً به همه این غمخواری های پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس شهر دوشنبه، رئیس مجلس ملی، مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محترم رستم امامعلی جهد و تلاش نماییم تا در پی این همه آبادکاری های راهبر خویش پیرو باشیم و همین گونه میگوییم که نام تو را نویسیم ای قهرمان وحدت با آب ناب طلا در طاق قصر ملت. آبادانی هایی که امروز در پایتخت وطن عزیزمان شهر دوشنبه عملی می‌گردند، آینده پایتخت همیشه سبز را بهر مهیاسازی امکانات معاصر زیست باز هم تحکیم می‌بخشد. امروز در شهر دوشنبه انجمن 12 غیرنوبتی حزب سوسیالیستی تاجیکستان برگزار گردید که در کار انجمن رئیس و اعضایان حزب اشتراک و سخنرانی نمودند. در انجمن نخست حسابات رئیس حزب سوسیالیستی تاجیکستان غفارزاده عبدالحلیم، معاونان و اعضایان آن دایر به فعالیت و هدف‌های حزب پیشنهاد گردید. تاکید گردید که دوام سالهای آخر حزب سوسیالیستی تاجیکستان در دایره برنامه‌های خود توانست سهم خود را در سمت تطبیق قانون‌های ملی، رشد ساحه‌های صنعت، انرژتیکا، معارف، کشاورزی و دیگر بخش‌های مهم اجتماعی و اقتصادی، اینچنین بهترسازی سطح زندگی اهالی و عملی‌شوی برنامه‌های ساحوی گذارد. در ادامه انجمن 12 غیرنوبتی حزب سوسیالیستی تاجیکستان رئیس نو و معاونان حزب طریق آوازدهی انتخاب گردیدند. همین طریق حلیمزاده غلامغنی رئیس نوی کمیته اجرایی مرکز حزب سوسیالیستی تاجیکستان، احمدزاده مرتضی معاون یکم، سعادت اشورا و دولت خانم و رجب و مهرنیسا به حیث معاون رئیس حزب انتخاب شدند.
тоҷикистони маҳбуб ҷолиби диққат ва сарзамини дӯстдоштаи сайру саёҳати ҷаҳониён гаштааст. давоми чанд соли охир кишвари мо дар радабандиҳои гуногуни созмону марказҳои бонуфузи байналмилалии омӯзишӣ мақомҳои шоистаро касб менамояд. шарҳи мавзӯъ дар гузориши ҷаҳонгир Сафарализода. чанде қабл маҷаллаи сайёҳии бритонӣ Вандерласт ҷумҳурии Тоҷикистонро дар қатори 10 кишвари ҷолибтарин барои боздиди сайёҳон эълон кард. бо шарофати соҳиби истиқлолию сулҳусубот ва татбиқи сиёсати созандаву бунёдкоронаи ҳукумати мамлакат соҳаи сайёҳӣ чун самти афзалиятнок рушд намуд. дар натиҷаи андешидани тадбирҳои муассир сайёҳӣ ба даврони рушди бесобиқа расида, зарфиятҳои сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷомеаи ҷаҳонӣ ба таври шоиста муаррифӣ гардиданд ва ҷаҳониён Тоҷикистонро чун ҷавҳари кашфнашуда шинохтанд ва эътироф намуданд. тоҷикистон сарзамини беназир аст ва бо табиати зебову нотакрор, обҳои софу зулол, таъриху фарҳанги бостон ва мардуми меҳмоннавозаш қалби ҳазорон сайёҳи хориҷиро тасхир намудааст. ин аст ки ҳамасола даҳҳо ҳазор нафар сайёҳони хориҷӣ ба тамошои манзараҳои дилфиреби табиати Тоҷикистон, хоса кӯҳҳои сарбафалаки он ташриф меоранд. айни замон Тоҷикистон чун давлати барои сайёҳӣ мусоид фаъолона ташаккул меёбад ва дар Тоҷикистон тамоми имконият ва шароит барои ба мамлакати ҷолибтарини сайёҳии дунё табдил ёфтан фароҳам мебошад. имрӯз сайёҳӣ омили муҳими рушди иҷтимоию иқтисодии миллӣ буда воситаи хуби тарбияи ҷавонон дар рӯяи шаҳрвандӣ ва ватандӯстӣ, эҳё ва оммавӣ гардидани мероси таърихию фарҳангӣ мебошад. бо шарофати сиёсати хирадмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таи солҳои охир бо амалӣ намудани барномаҳои зиёди давлатӣ, хусусан стратегияи рушди соҳаи сайёҳӣ барои давраи то соли 2003 дар самти пешравии устувори сиёсати давлатӣ дар соҳаи сайёҳӣ натиҷаҳои назаррас ба даст омаданд, ки дар асоси он ташрифи сайёҳони хориҷӣ ба мамлакат ва саҳми соҳаи хизматрасонии сайёҳӣ дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ тамоюли афзоиш касб намуд. ман аз Италия омадам. қабл аз оне ки ба Тоҷикистон биёям, як қатор кишварҳои ҷаҳонро гаштам. Тоҷикистонро бисёр кишвари зебо дарёфтам. сокинонаш бошад меҳмоннавозу самимӣ, кӯҳҳои осмонбӯс, обҳои мусаффо, таърихи ғанӣ, меваҳои шаҳдбор ва муҳимтар аз ҳама имконоти созгор барои ҷаҳонгардон. Тоҷикистон дар ҳақиқат зебост. ҷумҳурии Тоҷикистон давлати дорои табиату кӯҳҳои нотакрор, пиряхҳои бузург, дарёҳои бешумор, обҳои маданӣ, шифобахшу ширин, фарҳанги бостонию асил буда пайваста таваҷҷӯҳи мардуми ҷаҳонро ба худ ҷалб менамояд. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи Моминобод роҳҳои маҳаллӣ бунёду навсозӣ шуда корҳои сохтмонӣ вусъат дода мешаванд. Олим Носирзода гузориш медиҳад. дар доираи амалисозии иқдомҳои созанда ба муносибати истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи Моминобод бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ташаббусу саҳмгузории сокинону соҳибкорон, мунфаршсозии роҳи аҳамияти маҳаллӣ дошта оғоз гардида, дар ин самт корҳо бо маром идома доранд. тибқи маълумотҳо ҳоло дар ноҳия масофаи умумии роҳҳои автомобилгард 169 километр буда, аз ин 26 километр роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ дошта ва 143 километраш роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта мебошад. дар доираи истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бунёду навсозии 84 километр роҳҳои маҳаллӣ нақшагузорӣ шуда, давра ба давра сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. айни замон роҳи автомобилгарди назди бозори марказии ҷамоати шаҳраки Моминобод баъди сангфаршкуниву мустаҳкамнамоӣ марҳилаи мунфаршкуниро оғоз шуда, корҳо дар ин самт ҷараён дорад. масъули асосии сохтмони роҳи мазкур муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия буда, тибқи маълумотҳо корҳои сохтмонӣ 6 моҳ инҷониб идома дошта, бо ҷалби техникаву механизмҳои зарурӣ сохта мешавад. ҷиҳати амалисозии иқдоми мазкур, ки дар партави ташаббусҳои созандаи ҳукумати мамлакат роҳандозӣ гардидааст, сокинону соҳибкорони ватанӣ низ ҳиссаи сазовор доранд. роҳи автомобилгарди мазкур тибқи лоиҳа бо 10 метр паҳноӣ ва 300 метр дарозӣ бо харҷи 310 000 сомонӣ бунёд карда мешавад. ҳамзамон аз ду ҷониби роҳ обравҳои бетонӣ ва чароғонкунии ин масир дар назар дошта шуда, дар шафати он роҳи пиёдагард низ бунёд карда мешавад. бо мақсади таъмини сифатноки сатҳи баланди
иншооти бунёдшаванда мутахассисони варзидаи соҳавӣ ҷалб гардида, ҳамзамон раванди корҳои сохтмонӣ аз ҷониби масъулон ва намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия мунтазам назорат бурда мешавад. иншооти мазкур дар заминаи амалисозии яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баромадани кишвар аз бунбасти коммуникатсионӣ ва ба кишвари транзитӣ табдил додани он бунёд шуда истодааст. аз навсозии роҳҳои автомобилгарди маҳаллӣ мушкилоти чандинсолаи сокинонро бартараф сохта, баҳри беҳтарсозии сатҳи некуаҳволии мардум ва таъмини зиндагии шоистаи аҳолӣ мусоидат менамояд. Олим Носирзода, Олими Мирзо, Хуршеди Нодирхон, ноҳияи Муъминобод, Ахбор. дар ноҳияи Рашт бо саҳми соҳибкорони ватандӯст 2 километр роҳи мошингарди деҳаи шаҳри Сабзӣ ҷамоати деҳотӣ ба номи Нусратло Махсум монфарш карда шуд. гузориш дар ин хусус. соҳибкорони ватандӯсти ноҳияи Рашт дар партави дастур ва ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати суръат бахшидани корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бунёди муассисаҳои таълимӣ, таъмиру асфалтпӯш кардани роҳҳои мошингарди маҳаллӣ ва сохтмони даҳо иншооти ҳаётан муҳими хоҷагии халқ саҳми арзандаи худро мегузоранд, то маҳалли зист, деҳаву шаҳрак ва ноҳия боз ҳам ободу зеботар гардад. танҳо соли гузашта дар як қатор маҳалҳои аҳолинишини ҷамоати деҳоти ба номи Боқир Раҳимзода, Нусратло Махсум, Навдӣ, Ҷафр ва Лангараку Кадара ва шаҳри нави ноҳияи Рашт мардум бо кӯмаки соҳибкорони саховатманд корҳои таъмиру барқарорсозиро анҷом дода, баъдан 17 километр роҳҳои маҳаллиро асфалтпӯш карда буданд, то дар рафту омади нақлиёт ба маҳалли аҳолинишин ягон мушкилӣ эҷод нашавад. инак соҳибкорони деҳаи шаҳри Сабзи ҷамоати деҳоти ба номи Нусратло Махсум бо мақсади бозам ободу зебо намудани маҳалли зист дар таъмири роҳҳои маҳаллӣ, чароғонкунии кӯчаҳо ва дигар корҳои ободонӣ саҳми фаъолонаи худро гузошта истоданд. ба гуфти худи мутахассисони соҳа роҳҳо бояд тавре бунёду аз навсозӣ карда шаванд, то мардум солҳои тӯлонӣ аз хизмати он истифода намоянд. имрӯзҳо дар сартосари ҷумҳурии Тоҷикистон ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободонию созандагӣ рафта истоданд. барои ҷалби корҳои пешбинишуда дар навбати аввал таҳкурсииро бо ҷалби техникаҳои пуриқтидори соҳавӣ аз навсозӣ карда мешавад, то сату сифати корҳои иҷрошуда ба талаботи сохтмонӣ пурра ҷавобгӯ бошад, зеро таъмиру мунфарш кардани роҳҳои мошингард маблағи зиёдеро талаб мекунад. дар ин радиф сокинони деҳа бо дастгирии аз сиёсати бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иқдом гирифтанд, то роҳҳои байни деҳотро пурра таъмиру аз навсозӣ карда, баъдан мунфарш намоянд, зеро солҳо боз роҳҳо ба таъмиру аз навсозӣ эҳтиёҷ доштанд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Нусратло Махсум бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 10 километр роҳҳои деҳо асфалтпӯш карда шуда ва айни ҳол дар деҳаи шаҳри Сабз ҷамоати деҳоти Нусратло Махсум дар масофаи 2 километр роҳи деҳа асфалтпӯш карда мешавад. ва ҳамин иқдом гирифтагием ки бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон якчанд чоҳҳои амудӣ ва майдончаҳои варзишӣ ки айни ҳол дар деҳаи шаҳри Сабз майдончаи варзишӣ дар арафаи анҷомёбӣ мебошад ва инчунин дар ҳамаи деҳои ҳудуди ҷамоат чароғонкунии деҳо ба анҷом расонда мешавад. чароғонкунии кӯчаҳои ҳудуди ҷамоати деҳот ба масофаи 10 километр, бунёди дарвозаи даромадгоҳи деҳаи Шул, майдончаҳои варзишӣ ва дигар корҳои ободонӣ аз нақшаҳои мардуми деҳаи шаҳри Сабз мебошад ки то ҷашни истиқлоли давлатӣ амалӣ хоҳад шуд. идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи Ахбор аз ноҳияи Рашт. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилооти Ахбор ки мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон гардонидем. хайр, салванду муваффақ бимонед.